салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзаин саломатиё хубай духтараку распродажаи навбатӣ, распродажаи 50% рафтистай. Инамё ипек жакардаи туркиян. Инаози чанд гилш хастай. Нишон метим. Ино без сангш 500 сом буд. Ҳозир боша акция супер рафтистай. Супер акция 380 сомон сангдоруш. Ина успед кнен. Каседа дар кора ёз дигар асвет кошам нишон метим. Якта ба якта тамошо карда интихоб кнен. Марамат 380 сомон. Духтарако сурат нагенил тимос. Ина ҳаста инем ҷада наборда якта ба якта ман нишон додистам. Кадомиш маъқул меша скриншот карда партоен дастафшик бурда шумода мерасона. Нигоҳ кнен айпеш чӣ хелай. Ҷакардаи турецки. Мана. Беҳад хушрӯ. Ана ин рангшам хушрӯ ай нигоҳ кунен. Чихе фасонай киртада бо ино аҷоибот мебиёянд. Ина сангоша бинен чихе санг хушрӯ задаги ай. Мана. О гарм намегиранд дар ҳақиқат ҳам хушрӯ ай. Мана марамат метавонен дархост кунен беҳад бо рангош хушрӯ ярки необычный. Иёра ҳеч ки надора. Инамиё. Аиш як дона мондаги ай ва чихе хушрӯ ай. Ранги гили комбахтай. Без сангш худаш 580 буд, чун 500 буд. Ҳозир боша 380 сомон. Бе инемхен нигин доруш. Диден аҷоиб хушрӯ. Духтаро аз я дона мондагиай гили комбахтиай киртада аҷоиботай. Ана баъдан бо ҳастай ана инамуд ипеко. Ина то охира тамошо кунен ипека хушрӯгиша диден духтаро. Нархиш 380 сомон мана. Ино аз ҳисоби кам мондагиам барои ҳавай хеле акция рафтестай барои каман. Ана ба духтарако аз ин пас бо ипеко шава бо ҳамон нархҳои пешинаш мешава. Мана ино ки дона дона мондагиай барои ҳавай 380 сомон. Марамад успед кунен. Кадоми шумода дар кор мешава. Ҳами скриншот кунен партоен. Ина ирам қапрсида будан духтарако. Ина бин аз дури боро бо бромадияташ 400 мо додаги будем акция кати. Ҳозир ина 380 сомон штагиай успед кунен ай акция истифода барен. Гуфтестам ку бо нархи пешина мешава. Ина ҳозир ина миёра метонен ки дар акция 380 сомонӣ гирен. Кадомиш маъқул мешава ҳами скриншот кунен равон кунен тамом. Мо шумода дастафка мекунем. Дастафши ки мо духтаракай ина ба ҳазур интихоб кунен бурда шумода мерасона. Мебинен мегирен. Ана ин моделиша бинен. Баъд Русия дастафка надорем. Ина бо гап занамтона. Духтарако Русия дастафка нест. Фақат дохили Тоҷикистон. Марамат хоҳишмандои азиз. Ина кадом ранги ипеке шумода маъқулай ҳами гирифта скриншот карда партоен мо шумода равон кунем. Иша ишта хушрӯай, иша ишта хушрӯай ҳамаш фасонай духтаро нигоҳ кунен гилаохи чихе гили фасони хадавояй. Мана. Иша бобинен. И цветчам зурая? Иам як дона мондай? Мана иам як дона мондай. Ана е ҷакардай турки ине ки як дона мондай ина арусако духтарако касе успед ки нагира. Ана е модел ҳаст и фиолетовием ко хушрӯай ки фиолетови пирста биден ина духтаро акцияда омадай. Ана иам як дона мондагиай туркияй духтарако аҷоиб хушрӯира бисёр пирста будан ина ята бромада ай даруни боро ишам бинед рангиш чихе необычный. Мана е гилам хушрӯ харидестиян мана диден чихе гили фасони ипекай иям ҳами хел. Хулас ино акция штагиан барое ки як донаги мондагиан ду донаги мондагиан баъзеҳош мана метавонен ҳами скриншот карда партоен мо шумода равон кунем. Ина як дона мондагиай аз кабутош. Хулас тамошобинони азиз кадомиш ки шумода маъқул мешава скриншот карда партоен мо шумода дастафка кунем. Ба ҳар ҳол мисол дута выбор кунен сета выбор кунен ятаям харидани боше барое ки иш тамом шида боша дигариша равонтон кунем. Бо нависен хитон бо мефаҳмонем. Боқӣ саломат бошен хайр.